салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд аз чизе огаҳатон хоҳад кард, ки касе нагуфтааст. Рафтем. Неймар ё диққат мехоҳад, ё воқеан дилаш аз мухлисонаш мондааст. медонед барои чӣ? Бечора дирӯз ба забон омад, ки маро барои осеб доштанам тасаллият диҳед. акнун агар фикри ман муҳим мебуд, пас ман дар ин маврид чунин андеша дорам, ки мухлисон ҳам аз осебҳои пайдарпайи Неймар ба ҷон омаданд. аз ин рӯ касе дигар ба осебҳои ӯ аҳамияте намедиҳад. хулас дирӯз Неймар дар саҳифаи инстаграмаш аз он гила кард, ки обуначиҳояш дар вақти осеб доштанаш ҳатто бо як сухан дастгирӣ накарданд. ӯ навиштааст, ки рӯзе ки осеб бардоштам, дарҳол дар саҳифаам навиштам, ки ман осеб бардоштам. ҳеҷ кадоме аз обуначиҳои ман ҳатто як паёмакам нафиристоданд, навиштааст Неймар. ба фикрам Неймар нав ҳис кард, ки ба истилоҳ аз мода рафтааст. тавсифи навбатии Месси аз ҷониби собиқ ҳамдастааш, ки ба қавле ҳақиқати афсонасозиҳои Мессиро бо чашмонаш дидааст. Нелсон Семеду, собиқ футболбози дастаи Барселона, ки ҳоло дар дастаи Вулверхемптон фаъолият мекунад, дирӯз дар як мусоҳибааш дар мавриди бозиҳои фавқулодаи Месси ҳарф зад. ӯ гуфтааст, ки барои Мессиро таъриф кардан ҷумлаҳо камӣ мекунанд. медонед чӣ бештар ӯро махсус нишон медиҳад? ман ҳеҷ гоҳ надидам, ки ӯ дар вақти тамрин барои зарбаи ҷаримавӣ машқ карда бошад. мо ҳамавақт зарба задан аз масофаи дурро таҷриба мекардем, аммо қасам мехӯрам, ҳеҷ гоҳ Месси барои зарбаи ҷаримавиро хуб иҷро кардан машқ накардааст. мегӯянд зиёд тамрин кардан ин касбиятро қавӣ мекунад, аммо бовар кунед, ин ба Месси иртибот надорад. дар як бозӣ Месси 4-5 футболбозро гузашта сӯи дарвоза давид ва ман ба худ гуфтам, ӯ чӣ хел ин корро мекарда бошад? гуфтааст Нелсон Семеду. ба қавле ҳамин занакҳо ба ман ҳайрон. ҳоло барои шумо як воқеаро мегӯям ва шумо ба ҳилаву найрангу зиракии занон як бори дигар тан хоҳед доду ҳамон мақоли фалак аз дасти зан андеша дорадро як бори дигар исботашро хоҳед дид. акнун бубинед, ҳамсари футболбози дастаи Ростов Павел Мамаев, Алана Мамаева дирӯз дар саҳифаи инстаграми худ шиносномаи як хонуми испаниро бо номи Ирен Гарсия Карено гузошту аз обуначиҳояш пурсид, ки ҳамин хонумро касе мешиносад. баъдан нафаре бо ном ва насаби испанӣ дар ҷои шаҳр саҳифаи иҷтимоӣ ва ҳатто рақамҳои телефони ҳамон хонумро равон карданд. нафари дигар ҳатто паёмакҳое, ки Мамаев бо он хонум навиштаанд, акс гирифта равон сохт. алана навиштааст, ки ин паёмакҳои хонуме аст, ки бо шавҳари ман муносибати ошиқона дорад. шавҳари ман боз ҳамон хонумбозиҳои худро сар кард ва дар кӯчаҳои Испания бо ӯ сайру гашт карда мегардад ва фикр кардааст, ки касе аз ин хабар намеёбад. раҳмат ба машқҳои дастаҷамонаи дастаи Ростов, навиштааст Алана Мамаева. акнун бубинед, ки чӣ хел як зан дар хона нишаста аз ҳар қадами гузоштаи шавҳараш дар Испания огаҳ аст. ман то ҳол ҳайронам, ки ба қавли агентҳои ҳамин занакҳо кӣ бошад, ки ҳар қадами моро ҳисоб мекунанд. ин дар ҳоле сар зад, ки дастаи Ростов машқҳои дастаҷамонаи худро дар Испания мегузаронад ва Павел Мамаев аз фурсати муносиб истифода бурда аз ҳамсараш дур бо хонумҳои испанӣ ба қавле рафтуомад мекунад, ки ба дом афтод. гумонам қаблан Александр Головинро дастаи Монако беҳуда шоҳзодаи Монако намегуфтааст. ҳоло медонед бозигари русро дар Фаронса чӣ мегӯянд? аз ҳама футболбози манфиатбахш. ин дар ҳолест, ки Александр Головин баъди аз осеб баромаданаш аз худ ғайриоддӣ дарак медиҳад. дар охирин бозиаш Головин муқобили дастаи Брест дар дақиқаи 59 ба майдон баромад ва дар ин фурсат ду паси головар доду дастаи Монако бо ҳисоби 2-0 ғалаба ба даст овард. ташкилоти омории Опта дирӯз дар натиҷаи таҳқиқот Александр Головинро манфиатбахштарин футболбози чемпионати Фаронса ном бурд. ӯ баъди осеб ҳамагӣ 393 дақиқа дар майдон бозӣ кард ва дар ин муддат 4 голу 6 паси головар ба номаш сабт гардидааст. ин беҳтарин дастовард миёни футболбозоне аст, ки дар майдон камтар аз 10 бозӣ доранд. сомонаи расмии дастаи Монако инро расонаӣ кард ва навишт, ки Головин воқеан футболбози манфиатбахш аст. ман як андеша дорам ва шояд ин андешаи ман ҳақиқат надошта бошад, вале ҳаминро гуфтаниам, ки медонед чаро қариб ҳар рӯз дар Монако Головинро таърифу тавсиф мекунанд? чун сарпарасти даста Олег Петров аз Русия аст. мақсад ба ислоҳ тағабозӣ кардианд я?
сарвазири британияи кабир борис ҷонсон дирӯз аз минбари баланд гуфт ки мо тайёрем бозиҳои чемпионати аврупо миёни мунтахабҳоро куллан дар Англия баргузор намоем. ин дар ҳоле ки тобистони соли 2021 чемпионати мавқӯфшудаи аврупо доир мешавад ва қарор аст чанд бозиҳои даври гурӯҳӣ ва як бозии даври нимниҳоиву худи финал дар майдонҳои Англия баргузор шавад. бозиҳои дигар қарор аст дар 12 шаҳрҳои бузурги аврупо аз ҷумла дар Санкт Петербург гузаронида шавад. сарвазир бар он назар аст ки агар УЕФА зид набошад пас ҳамаи бозиҳо дар Англия баргузор гардад. ҳамчунин борис ҷонсон гуфтааст ки ҳоли ҳозир мо кӯшиш дорем то дар соли 2030 бозиҳои чемпионати ҷаҳонро дар британияи кабир баргузор намоянд. ин як кори таърихӣ хоҳад буд, чун ин ҷо ватани футбол аст ва мо зиёд мехоҳем ки муҳимтарин чорабинии футболӣ дар ватанаш гузаронида шавад, гуфтааст борис ҷонсон. собиқ сармураббии дастаи Динамои Москва Андрей Кобелев аз минбари баланд гуфт ки ман ба хонумҳо мусоҳиба намекунам. Андрей хонумҳоеро дар назар дорад ки журналистанд ва масъалаҳои футболиро баррасӣ мекунанд. ӯ гуфтааст ки ман ба ҳеҷ журналисте ки мард не ё хонум аст мусоҳиба намекунам, чун онҳо футболро намефаҳманд. ҳамчунин ӯ илова кардааст ки маро хонумҳо занг мезананд ва мегӯям ки мусоҳиба лозим аст. ман ба онҳо мегӯям ки дар ҷои кори шумо мард нест. ба андешаи ман бояд ҳар кас кори худро кунад. занҳо ба футболи занона, гимнастика, рақси рӯи ях бештар бояд кор бигиранд. аммо бидонед ки ман умуман зидди он нестам ки духтарон футбол мекунанд, вале футболи дастаҳои мардонаро онҳо таҳлил карда наметавонанд. аз ин рӯ беҳтараш дигар маро дар мавриди футбол хонумҳо занг назананд, гуфтааст Андрей Кобелев. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.